علیکم بینندگان گرامی، برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. اینک در برنامه ما تماشا کنید. با اقدام اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مقصد دستگیری رشد صاحبکاری هر سال در جمهوری تاجیکستان سنه 14 اکتبر روز صاحبکاران تجلیل می شود. ادامه این موضوع در گزارش برنامه ما متوجه باشید. ҳамасола дар ҷумҳурии тоҷикистон санаи 14 октябр ҳамчун рӯзи соҳибкорон ҷашн гирифта мешавад. дар давоми соҳибистиқлолии кишвар ҷумҳурии тоҷикистон бо талошу кӯшиш ва заҳматҳои шабонарӯзии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгириҳои пайвастаи мардуми сарбаланди кишвар дар ҳама гуна соҳаҳои муҳим ба дастовардҳои назаррас ноил гардида, кишвари азизи мо дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун як давлати сулҳпарвару озодихоҳ ҷойгоҳи хосаеро касб намудааст. имрӯзҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди кишвар корҳои ободониву бунёдкорӣ бо маром идома дошта, аз ҷумла дар ҳудуди шаҳри Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ва дастгирии соҳибкорони меҳанпарвар сохтмони як қатор иншоот ба роҳ монда шудааст, ки барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум бевосита мусоидат намуда ба беҳдошти некӯаҳволӣ таъсири мусбӣ мерасонад. бояд қайд намуд, ки раванди ободкориҳо дар ҳудуди шаҳри Панҷакент таҳти назорати шахсии раиси вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент қарор дошта, барои бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтмонӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. имрӯзҳо дар маркази шаҳри Панҷакент бунёди марказҳои савдо, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, корхонаҳои саноатӣ, варзишгоҳҳо, биноҳои баландошона ва ғайра идома дорад, ки бо ба истифода додани онҳо симои марказии шаҳри Панҷакент ба куллӣ тағйир ёфта ба худ ҳусни тозае зам менамояд. мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент пайваста барои беҳбуд бахшидани сатҳи зиндагӣ ва хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва муаррифии фарҳанги шаҳрдории мардуми шаҳри Панҷакент барномаҳои гуногунеро рӯи кор гирифта марҳила ба марҳила амалӣ менамояд. мардуми сарбаланди Панҷакенти бостонӣ дар радифи ҳамватанони дигар бо иқдомҳои неки худ дар роҳи шаҳрсозиву шаҳрзистӣ мақому ҷойгоҳи худро дошта, дар арсаи таърих бо бунёди марказҳои тамаддунофари башарӣ номи хешро бо ҳарфҳои заррин сабт карданд. аз ин ҷост, ки ҳар як фарде, ки дар ин шаҳри қадимаи Осиёи марказӣ зиндагиву кору фаъолият мекунад, бо шукргузорӣ аз осмони софу беғубори ватан ва амнияти комили кишвар зери парчами сулҳу ваҳдати миллӣ сарҷамъ шуда барои пешрафти ватани азизамон пайваста саҳми босазои худро гузошта истодаанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент барои рушди бахши хусусӣ, махсусан соҳаи соҳибкорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар самти ободониву созандагӣ ҳамвора онҳоро дастгирӣ менамояд. бо иқдоми бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳ ба соҳаи соҳибкорӣ хеле зиёд гардида, афзалияту имтиёзҳо барои боз ҳам рушд ёфтани соҳибкорӣ имкониятҳои самарабахшро фароҳам овард. дар заминаи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳибкорон аз ҷумла соҳибкорони шаҳри бостонии Панҷакент дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ саҳми калон мегузоранд. воқеан соҳибкорони диёри бостониамон дар рушду ободонӣ ва пешрафти соҳаҳои муҳим нақши калон доранд ва мо умед мекунем, ки аз тарафи онҳо барои боз ҳам зебову хуррам намудани шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди иншооти гуногун аз ҷумла корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, тадбирҳои шоиста амалӣ хоҳад шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Исмоилҷон Холов, Талабшод Тошев ва Хаём Ҷӯраев. гурӯҳҳои таблиғотии шӯрои вилоятӣ, ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон бо сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент вобаста ба мавзӯъҳои муҳими рӯз суҳбату мулоқотҳо анҷом доданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо.
گروه‌های تبلیغاتی شورای ولایتی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان طی چند روز در شهر و دیهات پنجکین با ساکنان شهر و دیهات وابسته به موضوعهای مبرم روز ملاقات و صحبت‌های سودمند انجام دادند. از جمله یک گروه تبلیغاتی در هیئت دسنت کافدری زبان دولتی و جامعه شناسی دانشگاه پلیتکنیکی در شهر خوجند خیرنسا تیمیرова و دیگر از فعالان حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان در ولایت سوخت نخست با ساکنان جماعت دیهاتی سرس ملاقات نمودند. این ملاقات را معاون رئیس شهر پنجکین پروین نقیبی آغاز بخشید و به حاضرین اطلاع داد که یکی از هدفهای فعالیت و ملاقات صحبت‌های گروه تبلیغاتی شورای ولایتی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان این پیش از همه بلند برداشتن معرفت حقوقی و معنویات اهل جامعه می باشد. در این ملاقات دسنت کافدری زبان دولتی و جامعه شناسی دانشگاه پلیتکنیکی در شهر خوجند خیرنسا تیمیرova فعالان شورای حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان پیرامون موضوعهای مبرم از جمله پیشگیری خرافات پرستی، بلند برداشتن افتخار وطنداری در جامعه، دعوت جوانان برای خدمت مادر وطن در معرکه تیره‌ماهی دعوت به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، پیشگیری ظهورات نامطلوب، شکرگزاری از دولت آباد و امن، صلح و وحدت ملی و اجرای دستور سفارش‌های اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان اندیشه و ملاحظات خویش را بیان نمودند و اظهار داشتند که باید مردم تاجیکستان ولایت سوخت از جمله شهر و دیهات پنجکین تمام جهد و تلاش‌های خویش را برای استقبال سزاوار 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان روانه سازند. در این ملاقات نمایندگان شعبه معارف، جماعت دیهاتی سرس و دیگر مسئولین به سخن برآمده بار دیگر درباره پیشرفت جمهوری تاجیکستان و بلند برداشتن افکار سالم جامعه اندیشه رانی کردند. ملاقات را معاون رئیس شهر پنجکین پروین نقیبی جنبش نموده به گروه تبلیغاتی شورای ولایتی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان برای چنین ملاقات و بیان اندیشه های جالب عرضی سپاس نمود. طبق نقشه ملاقات گروه های تبلیغاتی شورای ولایتی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان در مؤسسه‌های تعلیمی، فرهنگی و جماعت های دیهات شهر پنجکین ادامه دارد. ادامه برنامه از طرف کارخانه مشترک زرافشان جهت رشد ورزش برای بنیاد انشاءات ورزشی تشکیل مسابقه ها تدبیرهای مشخص اندیشیده می شود. در جمعیت دارای مسئولیت محدود کارخانه مشترک زرافشان در شهر پنجکین در جماعت دهاتی کوستراش شهرک سوغدیان مراسم افتتاح نشستگاه ورزشگاه شهرک سوغدیان و بازی نخستین دوستانه برگزار گردید. ورزشگاه فوتبال شهرک سوغدیان با کمک مالیوی جمعیت دارای مسئولیت محدود کارخانه مشترک زرافشان تعمیر و تجدید کرده شد. از جمله با دستگیری مالیوی این شرکت منبر نشستگاه زمانوی تماشابینان برای 360 نفر جای نشست ساخته مورد بهره برداری قرار گرفت. این تشبس‌های کارخانه در رشد ورزش جماعت نقش کلان می‌بازد. چه خیلی که به همگان معلوم است کارخانه مشترک
Зарafshon рушди саноати истихроҷи маъдан ва фоида ба ҷомеаро ҳадафи корпоративии худ қарор дода, дар баробари таъмини бехатарӣ, ҳифзи муҳити зист ва рушди солимии корхона масъулиятҳои иҷтимоии худро фаъолона иҷро карда, ба ҳадафҳои муштарак аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад. Дар солҳои охир корхона дар соҳаи маорифи ҷомеа беҳтар кардани шароити тиббӣ, рафъи камбизоатӣ, инфрасохтор ва ғайра маблағҳои зиёд сарфа карда, бо ҷомеаи маҳаллӣ барои бунёди як муҳити зебоии умумӣ корҳои назаррасро анҷом медиҳад. Пас аз ба истифода додани иншооти мазкур, он барои ҷомеаи васеи ҷамъияти деҳоти Косатарош ва дӯстдорони футбол майдони дорои шароитҳои хуб барои ташкил кардани бозиҳои футбол мегардад. Майдони мазкур ташкили чорабиниҳои варзишии оммавиро боз ҳам ғанӣ мегардонад ва ба рушди тарбияи ҷисмониву варзиш дар деҳот саҳми арзандаи худро мегузорад. дар баробари ин он ба макони хуби футболбозии ҷавонони деҳаҳои гирду атроф табдил ёфта, минбаъд ба тараққиёти варзиши миллӣ дар деҳот мусоидат хоҳад кард. дар ҷанбасти маросим аз ҷониби роҳбарияти корхонаи муштараки Зарafshon, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва муассисаи давлатии мактаби варзиши шаҳри Панҷакент ҳамаи футболбозон барои иштироки фаъолона дар бозии дӯстонаи футбол бо ифтихорнома, тӯҳфаҳо ва либосҳои варзишӣ қадрдонӣ карда шуданд. боиси хурсандӣ аст ки сокинони деҳоти шаҳри Панҷакент аз заминҳои назди ҳавлигӣ самаранок истифода мебаранд. гузориши навбатии барнома дар ин хусус омода шудааст. маҳтоб Ашурова, сокини деҳаи суфиёни деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент, замини наздиҳавлигии худро самараноку мақсаднок истифода мебарад. ӯ меҳнатдӯстӣ ва муносибати дуруст ба заминро аз роҳҳои асосии баланд гардидани сатҳи зиндагӣ медонад. аз замини наздиҳавлигиаш ки 5 сотихро ташкил медиҳад, ҳамасола зиёда аз 2 ҳосил ба даст меорад. мо дар ҳамин назди ҳавлигӣ 5 сотих замин дорем, 2 ҳосил мегирем ва алабаш мехӯрем, мепӯшем ва боқимондагиша бароварда ба бозор мефурӯшем. дар якум ҳосил мо гандум мекорем, 8 халта гандум мегирем, бо дуюм ҳосил ҳама чӣ мекорем, ҳамин чӣ хел ки сабзавот лозим ҳамаша мекорем. ба назди ҳавлигӣ меҳнат кардан ба мо фоида дорад барои саломатӣ. ин гуна ба зиндагии худомо кӯдако ва либос мегирем, ҳамин пулаш ба мо ба зиндагии худомо мерасад, бо боқимондеша ба бозорҳо мебарорем. замин ҳам одамро мехӯронад, ҳам мепӯшонад. дар гӯшаи дигари замини худ ниҳолпарвариро ба роҳ мондааст. дар ин ҷо ниҳолони дарахти навъи санавбар, чаҳормағзу бодом, шафтолую себ ва дигарон нигаҳдорӣ карда мешаванд. ӯ мегӯяд ки аллакай харидорони ниҳолон муайян мебошанд ва вақти мусоидро интизоранд. ин оила дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷиҳати захира намудани маҳсулоти дусола сармашқи кори худ намуда, дар ин самт низ муваффақ мебошанд ва барои 2 соли минбаъда маҳсулоти лозимаро захира намуданд. ҳамчунин ӯ усули нави захира намудани маҳсулоти кишоварзиро тариқи хушк намудан ба роҳ мондааст. мана мо ҳамин дар тобистон масалан ҳамин боимҷон ҳамин 10 кило ҳамин қад 10 кило меша қоб мекунем, балгариам ҳамин мекунем. дар зимистон ин хӯрок меша, ҳам тарак об ба чайқӣ мекунем, тар мекунем, баъд хӯроки тайёр зимистона меша. ҳама чия бояд ҳамин қоб карда гирифтан барко. дар замини наздиҳавлигии маҳтоб Ашурова картошка, сабзӣ, бодиринг ва дигар намуди маҳсулот киш гардидааст ва онҳо дар баробари истеъмолу захира намудан барои зимистон боқимондаашро ба бозор бароварда, ба ҳамин васила сатҳи зиндагии худро баланд мебардоранд. умуман ҷиҳати таъмин намудани яке аз ҳадафҳои стратегӣ ҳифзи амнияти озуқаворӣ, соли ҷорӣ дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Панҷакент дар майдони 29013 гектар маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили ғалла, лубёгиҳо,
зироати техникӣ, картошка, пиёз, шолӣ ва дигар намуди маҳсулот киш гардидааст. айни замон бошад дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ҷамъоварии шолӣ идома дорад. то имрӯз хоҷагидорон зиёда аз 13 000 тонна шолӣ ҷамъоварӣ намуданд ва корҳо дар ин самт идома дорад. соли ҷорӣ майдони кишти шолӣ 2207 гектарро ташкил дода, тибқи иттилои мутахассисон ҳосили имсола назар ба солҳои пеш беҳтар мебошад. хоҷагидорон бо беталаф ҷамъоварии ҳосил ният доранд ки фаровонии ин намуди маҳсулотро дар бозорҳо таъмин ва ҳамчунин дар паст намудани қимати он низ саҳм гузоранд. кишоварзони шаҳри Панҷакент соли ҷорӣ дар майдони 2207 гектар кишти шолӣ гузаронданд ва имрӯз ҷамъоварии ҳосили он идома дорад. хоҷагидорон иброз медоранд ки ҳосили имсола хуб мебошад ва онҳо ният доранд ки бо пурра ба даст овардани ҳосили имсола фаровании бозор ва дар ин баробар арзонии ин намуди маҳсулотро таъмин намоянд. далери бозор, Исмоил Холов, шаҳри Панҷакент. бинандагони гиромӣ, мутаваҷҷеҳ бошед ба якчанд эълон. дар доираи нақшаҳои ободониву хӯрамгардонии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент санаи 14 октябри соли 2023 дар қаламрави шаҳру деҳоти Панҷакент шанбегии умуми халқӣ гузаронида мешавад. аз роҳбарони ташкилоту идораҳо, корхонаҳо, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, соҳибкорон ва шаҳрвандон даъват менамоем ки дар шанбегӣ фаъолона иштирок намуда барои боз ҳам ободу зебо, тозаву пироста намудани хиёбону кӯчаҳои шаҳр, маҳаллаҳо, деҳаҳо ва атрофи корхонаву манзилҳои хеш саҳми шоистаи худро гузоранд. пагоҳ яъне санаи 14 октябр мардуми диёри босониамонро ба ҳашари ободониву тозагӣ даъват менамоем. маъмурияти маркази ташхиси минтақавии агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба вазифаҳои сардори шӯъбаи назорати давлатӣ ва санҷиши воситаҳои ченак якҷой, маоши вазифавӣ 1825 сомонӣ, мутахассиси бахши шаҳодатномадиҳии кору хизматрасонӣ якҷой, маоши мансабӣ 913 сомонӣ, мутахассисонро аз тариқи озмун ба кор даъват менамояд. хоҳишмандон барои дарёфти маълумот ҷиҳати иштирок дар озмун ва пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ ба нишонаи шаҳри Панҷакент, хиёбони Рӯдакӣ, бинои 141 муроҷиат намоянд. телефонҳо барои тамос 5668 ва 92 745 29 11. такрор мекунам 5668 ва 92 745 29 11. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.